Ба нурат ҳар замон, ё Раб, дили моро мунаввар кун, ҳамеша дар забонам зикри я Аллоҳу Акбар кун. Муҳаммад гуфт: ҷаннат зери пои модарон бошад, Худовандо, маро қурбони хоки пои модар кун. Охи бача ки ғариб буд, ҳамеша дуогӯя ки очаи ҷон, дилаки ту дар накуна, он хонаи гарми ту Худо сар накуна. Рӯи сурхи ту, оча, бувад давлати мо, ин рӯи туро, оча, Худо зар накуна. Мега садбарги сафед бӯи муаттар дора, хуш давлати он касе ки модар дора. Хушбахт бувад ҳар он ки дорад падар, хуш умри касе ки ҳарду дар бар дорад. Ба қадри пиру кампир бирас, вагарна сол, моҳ, умр гузаштестай, дигар замоне мешавад ки ҳамин мековӣ, ҳатто гӯшонда машомро намераса. Бачаи оча роҳе ки дар фарзандои падар. رسمتك من صغر سني، رسمتك حبي يسكنني واشوفك.